таваҷҷӯҳ афзалият ба ҷалби сармоягузорӣ ва ба рушди соҳаи саноат, тиҷорату савдо байни намояндагони бахши хусусии Тоҷикистон ва Чехия ва бунёди корхонаҳои муштараки саноатӣ. Форуми сармоягузорӣ ва саноатии Тоҷикистону Чехия бо баррасии муҳимтарин мавзӯъ ва масъалаҳои рушди муносиботи дуҷониба сурат гирифт. Дар форуми сармоягузорӣ ва саноатӣ намояндагони вазорату идораҳои дахлдори ҷонибҳо ва доираи васеи соҳибкорию сармоягузории Тоҷикистону Чехия иштирок карда масъалаҳои ҷалби бештари сармоягузорӣ ба соҳаи саноат, сифатан ба марҳилаи нави рушд расонидани тиҷорату савдо байни ду давлатро мавриди таҳлилу баррасӣ қарор доданд. таъкид карда шуд, ки муносибатҳои дуҷониба ва бисёрҷонибаи Ҷумҳурии Тоҷикистон ва Ҷумҳурии Чехия дар асоси сиёсати пешгирифтаи сарони ду давлати бо ҳам дӯст асос ёфта, сол ба сол марҳилаи нави рушдро касб кардаанд. Дар доираи форум ба иштирокчиён фазо ва имкониятҳои сармоягузорӣ дар соҳаҳои саноат, энергетика, хизматрасонӣ, кишоварзӣ, сайёҳӣ, логистика ва нақлиёт муаррифӣ карда шуд. Иттилоъ дода шуд, ки ҳаҷми умумии сармоягузориҳои Чехия ба иқтисодиёти Ҷумҳурии Тоҷикистон беш аз 500 миллион сомониро ташкил медиҳад, ки аз он 80 миллион сомониро сармояи мустақим ташкил медиҳад. Ба соҳаи саноат, ба хусус саноати сабук, саноати мошинсозӣ ва коркарди маъданҳои кӯҳии Тоҷикистон таваҷҷӯҳи бештар равона гардида, сармоягузорон ва соҳибкорони Чехия ҷиҳати дар оянда ба роҳ мондани ҳамкориҳои дуҷониба дар соҳаи мавриди назар ҳавасмандии худро баён доштанд. имрӯз дар шаҳри Душанбе форуми сармоягузории саноатии Ҷумҳурии Тоҷикистон ва Ҷумҳурии Чехия баргузор гардид. Асоси он пешбурди фаъолияти соҳаи саноат ва ҷалби сармояи хориҷӣ дар соҳаи гуногуни саноат, аз ҷумла мошинсозӣ, хӯрокворӣ, маъданҳои кӯҳӣ ва ғайра мебошад. Дар форуми мазкур зиёда аз 20 корхонаҳои Ҷумҳурии Чехия иштирок варзиданд. Бисёртар ба саноати мошинсозӣ, маъданҳои кӯҳӣ ва химия таваҷҷӯҳи хоса доранд ва мехоҳанд дар ҳамин соҳаҳо ҳамкорӣ намоянд бо корхонаҳои саноатии Ҷумҳурии Тоҷикистон. Пас аз ҷаласаи пленарӣ, вохӯрии дуҷонибаи соҳибкорони ду давлат дар шакли соҳибкор бо соҳибкор баргузор гардида санадҳои ҳамкорӣ дар самтҳои хизматрасонӣ, савдои дуҷониба, кишоварзӣ, тандурустӣ, нақлиёт ва саноати сабук мувофиқа гардиданд. иштирокчиёни форуми сармоягузориву саноатии Тоҷикистону Чехия ба рушди муносибатҳои дуҷониба ва ҳамкориҳои мутақобилан судманд, ки фарогири ҳамаи соҳаҳои иқтисодӣ мебошанд, баҳои баланд дода ба мувофиқа расиданд, ки чунин ҳамоишҳои соҳибкорону сармоягузоронро мунтазам баргузор хоҳанд намуд. дар фарҷоми форуми сармоягузорӣ ва саноатии Тоҷикистону Чехия протоколи ҷаласаи дуюми гурӯҳи корӣ оид ба ҳамкориҳои тиҷоратию саноатӣ ба имзо расид. Нуриддини Қурбон, Камоли Маҳмадёр барои барномаи ахбор.